дуруд ба шумо бинандагони азиз, мухлисони барномаҳои варзиши телевизиони варзиш. сарчашмаи мӯътамади комёбии паҳлавонони бештари мамлакат ин аз кӯҳистон албатта боз ҳам оғоз мегардад ва чун раванди тамринҳои пайвастаи овони кӯдакиву наврасӣ ба паҳлавонони шӯҳратёри мамлакат боз заминаеро фароҳам оварданд ки онҳо дар ҳамин ҷабҳаву ҷодда бештар ба комёбӣ ноил гарданд ва ба ҳайати мунтахаби кишвар ҳам шомил шаванд. албатта як чеҳрае ки дар кӯҳистони дурдаст ҳам маҳорати худро тавассути қиблагоҳ ва баъдан бародараш сайқал дод ва ба натиҷаи беҳтар ҳам дар мусобиқоти ҷудо ва ҳам куштини самбо ва миллӣ ноил гардид ки алон меҳмони барномаи моанд ки шуморо хайрамақдам мегӯем. ин нафар орифҷон додованд ки аз ноҳияи дурдасти сангвор ба студияи марказии телевизиони варзиш ташриф овардам. шуморо хайрамақдам мегӯем. ташаккури зиёд. ва ибтидо ҳам як лаҳза имкон дорем ки мо руҷӯъ ба ҳамон овони наврасии шумо кунем ва таваҷҷӯҳ ба ҳамон оғози муҳаббати гӯштини шумо кунем ки аз куҷо сарчашма гирифт. меҳру муҳаббати гӯштин аз давраи хурдсоле ки бародарам Салимҷон Додов таҳти мураббӣ хол Маҳмад Толибов тамрин мекард. мо аз ҳамон вақт дар дил парваридем ва баъд аз он ки бародарам бо сабабҳои гуногун ба корҳои дигар машғул шуд, маро тамрин дода ба гӯштин роҳсипор кард ва аввалин мураббии ман бародарам Салимҷон Додов мебошад ва баъдан Эшонов Ҷумабек ки давраи хурдсолӣ то айни мактабро хатм карданам дар ноҳияи дурдасти Тавилдара тамрин кардам ва баъд аз он ба шаҳри Душанбе роҳсипор шудем. дар донишкадаи тарбияи ҷисмонӣ ба номи Саидмин Раҳимов дохил шудем ва таҳти мураббӣ Садриддин Обидов тамринро идома додем. ба саҳифаҳои дастовард ва муваффақиятҳои шумо таваҷҷӯҳ кунем. агар бисёр ҳам вақти бештарро фарогир мешавад ва имрӯз мо танҳо дар барнома атрофи як мусобиқот ҳарф мезанем ки шумо дар вазни 65 кило дар мусобиқаи ҳамон тантанаи наврӯз дар мусобиқаи ҷоми пойтахт соли 2017 ба дарёфти зинаи аввал шарафёб шудед. ин натиҷа ҳам соли 2018 такрор ёфт ки шумо ҳам зинаи аввалро гирифтед. аз ин пештар ҳам соли 2016 ба финал баромадед, ҷои дуюм насиби шумо шуд ва баъдан соли 2019 ки аллакай нишон дод боз ҳам хеле беҳтар буд. ва раванди суҳбати мо ҳам дубора собит месозад ки мо ибтидо аз ҳамон рақобати аввали шумо шурӯъ кунем ки бо Тилло Абдуллозода як тан дастпарвари бошгоҳи варзишии Лангалев шумо нерӯ санҷидед ва дар ҳамин бора фикри шуморо фаҳмем. Тилло Абдуллозода ҳам хеле паҳлавони хуб аст ва дар ин самт собиқаи зиёд дорад, яъне бисёр машқварзӣ кардааст ва гарчанде гӯштини зудо ҳам баромад мекунад, гӯштини самбо ҳам, гӯштини камарбандӣ ҳам. аз ин ҳисоб мо бо Тилло ҳардумон як самт гӯштӣ мегирифтем, як тараф гӯштӣ мегирифтем. ҳамаи рақибоне ки як тараф гӯштӣ мегирем хеле мушкил, муҳориба хеле мушкил мегзарад. ва дар гилеми рақами якум бошад ҳоло Орифҷон Додов дар марҳилаи дуюми рақобатҳо бар муқобили ҳарифаш Шаҳобиддин Абдуллозода Тилло рақобатро идома дода истодааст. ёдовар мешавем ки марҳилаи дуюми рақобатҳо аст дар вазни 65 кило. 65 кило
ориф додов аст ки рақобат дорад ва дар ҳар як марҳилае ки варзишгарон пушти сар мекунанд ва ғолибият ба даст меоранд, бори дигар гуфтем ки аз ҷониби кумитаи тадорукот ва масъулини ин чорабинӣ яъне мукофотҳои пулӣ ҳам тақдим хоҳад шуд ва инҷо воқеан варзишгаре ки арзандаю шоиста аст, ӯро шоҳҷоиза автомашинаи сабукрав интизор аст. бисёр усулҳоро истифода кардам, натиҷаи дастрасам надоданд, лек бо дута бадан мағлуб намудам ва ба даври минбаъда роҳ ёфтам. сабаби яктарафа доштан инҷо ҳам боз яъне дар амалӣ кардани ҳамон усулҳо ва матлаб ва мақсаде ки шумо доред монеаҳои зиёд эҷод мегардид. қомати баланди ин паҳлавон ва баъдан ҳам як таҷрибаи ҳамон омехтаи гӯштин ба рафъи гӯштини миллӣ, яъне дар усулҳои гӯштини миллӣ таъсир расонида натавонист дар ҷараёни қувозмоӣ? қомати баланди ӯ хеле таъсири зиёд мерасонад барои доштани камарбанди ӯ, барои аз боло доштан. Ва ман бо усули пеши пой ду баданро гирифтам. аз асоси гӯштинҳои ман аз боло аз камарбанд дошта мешавад, не ки қомати баланди ӯ роҳ надод ки ман миёнбандро дорам. ба марҳилаи дуюм гузаштед ва андаке боз ҳам мушкилиятон аз ин бештар шуд. яъне дар муқобили ҷаҳонгир авазов яктан паҳлавони на он қадар шӯҳратёри кӯлобшар ба шумо боз ҳам монеа эҷод кард ва боз ҳам як иллати дигар ба вуҷуд омад ки ин паҳлавон ҳам яктарафа гӯштин мегирид. оё дар ҷараёни тамрин аз ду самт ёни дутарафа тамрин кардани шумо имконпазир набуд ки шумо ба ҳамин мушкилиҳо рӯбарӯ нашавед? рости гап, мо дутарафа тамрин зиёд мекунем то ки ҳамин мушкилиҳо нашаванд. лек агар мо дигар самт гӯштин бигирем, ӯ тарафе ки мо наметонем, ҳамон тараф медорад, меқапад, барои мо монеа эҷод мешавад. барое ки мо яктарафа қапем, барои он варзишгар, мисол ҷаҳонгир авазов, монеа эҷод мешавад. барои ҳамин мо аз қувват истифода бурда сахт доштан дар кор ва усулро пеш аз ҳариф ба таври аъло иҷро кардан дар кор. ана ҳамин аст матонате ки бояд варзишгар эҳсос кунад ва инро ҳам дар ҷараёни нерӯсанҷӣ донад. давлатии наврӯзгоҳи пойтахт буд ки моломол аз мухлисон ва тарафдорони гӯштини миллии тоҷикӣ аст ва бубинед чӣ гуна як рақобати наздик доранд варзишгарон инҷо дар вазни 65 кило ва бадани ҳам инҷо баҳогузорӣ гардид. боз акнун вазни 65 килои рақобатҳо аст дӯстони азиз ва усули сари севҷӣ ки то ба охир нарасид аз ҷониби ҷаҳонгир авазов буд ва бубинед ин огоҳӣ аст дӯстон. ва боз гилеми рақами якум вазни 65 килои рақобатҳо аст. дошти ҳарифон бубинед чӣ гуна ҳалуки пушти пой аммо ҳарифро бардошт ва аксуламал ва то ба охир нарасид, ба ҳар нав боз бадан ҳам баҳогузорӣ гардид бар варзишгар ҷаҳонгир авазов ва қувозмои ин ду варзишгар басо бубинед чӣ гуна мутафовит аст. ҳар усул, ҳар фанд, ҳар сабке ки варзишгарон доранд дар ин ҷо истифода мекунанд, аммо муваффақияти қабл аз анҷоми вақти асосӣ ба мушоҳида намерасад дар ин гилем ва амри истед. бубинем вақт ба анҷом расид дар вазни 65 кило ва ғолибият насиби варзишгаре ки дастаи душанбе якро намояндагӣ мекард.
او ببینید خیلی خوب هنرنمایی کرد، خیلی خوب هنرنمایی کرد و به مرحله نیم نهایی. اوید با مهارت جهانگیر چی بهاگذاری میکنید؟ ҷаҳонгирам паҳлавони хуб аст, аллакай ҷавон аст. اما قواش در قیاس با تیلو اندکی ضعیفتر فکر میکنم. тилоҷон таҷрибаи гӯштингириш зиёд аст, ҷаҳонгир бошад таҷрибаи гӯштингириш камтар аст, лек ҷаҳонгир авазов дар оянда паҳлавони хуб мешавад. و مطلبی که داشتید ما چون میبینیم که از بالا داشتن برای شما بسیار مفید است، اما اینجا ستانیدن امتیاز در گشتین ملی به طرز دیگر بود. مطلبی شما چی بود؟ аз ҳисоби қуввара зиёд истифода бурдан ман ин вохӯриро ба осонӣ гузаштам, ба даври минбаъда роҳ ёфтам, ба даври сеюм. توجه میکنیم به دور سیوم محمد رحیم سرخانов. بیاید عارف جان اولا ما همین رقابت رو تماشا کنیم و بعدا درباره‌اش حرف زنیم، خوبتر میشود. تو اون لحظه این مرحله نیم نهایی رو تماشا میکنیم که و کدام از این ورزشکاران خوش‌طلع‌تر خواهد بود و ببینید این پرتاب حلال بهاگذاری گردید. دوستان عزیز، پرتاب حلال بهاگذاری گردید، اما نظری داوران ببینید در اینجا چگونه است. داوران جمع شوند، بین هم مناظره میکنند، اما اینجا این رفری که از کنار مرکز بود، بار دیگر ببینیم حالت های تکراری که واقعا اینجا شایسته بحث هست یا نه. اما ما داور نیستیم، به هر صورت قضاوت داوران را خواهیم شنید. چگونه نتیجه گیری میکنند، چی خلاصه میبرند، چون اینجا جام احمدوف، عبدالقیوم، اینچنین براتوف، میرزایوف، اینها داورانی خیلی صاحب تجربه می باشند، اما اینجا شور و شوق مخلصان هم بلند می شود به آن خاطره که گویا این پرتاب خیلی پرتابی عالی. به هر حال پهلو بهاگذاری گردید و پهلو هم برادر حلال است. دوستان عزیز، در صورتی یعنی با همین طریق انجام یافتن قوازمایی ورزشگری با لباس‌های کبود میتواند که غالبیت به دست بیارد. عارف جان دادوف، اما اینجا ورزشگری که در مسابقات سطح بین‌المللی بیشتر اشتراک کرده است و جمهوری تاجیکستان را بیشتر معرفی کرده است. ما گفتیم در تایوان، در تایپی، در تاشکند اینچنین بارها در مسابقات فدراسیای روسیه اشتراک کرده است سرخانوف محمد رحیم و غالبیت هم به دست آورده است. و زمانوف شاهروخ و نسیموف فیردوس باشد از گروه ب در وزن جمع 80 کیلو و بالای گلیم دعوت کرده می شود. اما مرحله نیم نهایی رو ببینیم که چگونه ورزشگران با شور و شوق و مسئولیت جدی آمادگی خوب اینجا رقابت دارند. و باز در وزن جمعی 80 کیلو این ورزشگری که نوکک بالای گلیم برآمد بنابر سبب نبرآمدن حریفش باز بعدا هم بهاگذاری میگردد، چون دو پهلو بود. در اینجا عارف دادوف توانست که غالبیت به دست بیارد و حالت تکرار را بار دیگر مشاهده میکنیم که چگونه پهلوی دوم به دادوف داده شد. چی احساسات شما رو فراگیر بود؟ ما میدونیم که در مسابقات قهرمانی آسیا این پهلوان خلتی سفید داشته جایزه دار بود و زمانی همون سالهای 15 تا 17 ساله بودنش بیشتر بیرون از تاجیکستان تجربه خود رو هم غنی کرد. اما اینجا شما کاملا ملکه را دیگر خیلی استفاده کردید. در جریان تمرین ها ما بیشتر تیاری خوب میدیدیم برای هم اینچنین رقیبان که در مسابقه ها برای ما مشکلی ایجاد نکنند. و تیاری ما نغز بود، در حالت خوبی آمادگی ورزشی قرار داشتیم و
Сарахонов Мамараҳим бошад, ягон мушкилӣ барои ман эҷод накард ва гарчанде ки дар мусобиқаҳои байналмилалӣ иштирок мекард, барои ман ягон мушкилӣ эҷод карда натавонист. ана ҳамин фурсат бисёр мухлисон ҳам ба он назар буданд ки ибтидо амали Муҳаммадраҳим Сарахонов аст, аммо комилан баръакс аст. ин натиҷае ки шумо ба бор овардаед амон вазари дар гӯштини ҷудо аст, инҷо дар гӯштини миллӣ паҳлӯ аст. акнун машварати доварон шуморо андаке хиҷил ҳам кард, фикр мекунам. Як камтар хиҷолат дод рости гап, барое ки аввалан ба ман ҳалол баҳогузорӣ карданд ва баъдан ҳалолро бекор карданд ва ба паҳлӯ имтиёзро паҳлӯ карданд ва ман аз ин роҳ афтода нашудам. кӯшиш кардам бори дигар такрор намоям ки собит кунам ки ман метавонам ин вохӯриро ба осонӣ гузарам ва ман як усули сари китфро истифода бурда ғалабаи софро аз худ кардам. баъди дарёфти ҳамон имтиёзи аввал ки паҳлӯ буд, масъулияти Муҳаммадраҳим андаке зиёдтар шуд, ба шумо ҳам фишор овард, андаке ақибнишинии шумо ҳам сабаби огоҳии аввал шуд. аммо инҷо дигар роҳро бояд шумо бештар ихтиёр мекардед. фикр мекунам ин ҷолибтарин лаҳзаи Муҳаммадраҳим Сарахонов буд ки аз шумо бадан ситонид ва баъди ин чӣ хулосагирӣ кардед, чӣ матлаб, чӣ ҳадафҳоро пеши худ гузоштед ки бояд кор чӣ гуна сомон ёбад? мо вақте ки ман як паҳлӯ доштам ва баъдан Сарахонов ба ҳамла гузашт ва як баданам ситонда тавонист, ман ақибнишинӣ барои он кардам ки бештар Сарахонов ба ҳамла гузарад. вақте ки Сарахонов ба ҳамла гузашт, акси амал барои шумо зарур буд. акси амал барои ман, яъне фиреб кардан лозим буд. ман тонистам ки усули сари китфро тез иҷро намуда сазовори ғолибият шавам. таваҷҷӯҳ мекунем ба лаҳзае ки албатта инҷо ҳам марҳилаи ниҳоӣ шоҳҷоиза, чун мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе ҳам дар ҳамаи вазнҳо мукофоти пулӣ ки арзишаш ҳам ҳамон яъне ба ҳамон шоҳҷоиза баробар буд, шуморо интизор буд ки Баҳодур Ҳалимов дар муқовимати марҳилаи нерӯсанҷии марҳилаи ниҳоӣ бо шумо ба майдон баромаданд. акнун ин дафъа ҳам хилъат иваз шуд, ақидаҳо ҳам комилан танҳо ба хотири ғалаба буд. сабаби баромадани ман бар майдон танҳо ин ғалаба аст. ягон фикри дигар дар ёдам намезанад. муқобили ҳаракатҳои рақиб бояд усулҳо тайёр бошад ва дар майдон иҷро кунӣ. ман ҳам бо Баҳодур Ҳалимов якчанд маротиба вохӯрӣ карда будам пештар дар чемпионатҳои ҷумҳурӣ ва барои ин рақобат бо тайёрии махсус баромадам. ва Ориф Орифҷон Додов ин шогирди устоди хизматнишондодаи ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад. Обиҷон Садриддинов шогирди ҳамун зери роҳбарии Обиҷон Садриддинов машқ мекунад ва ӯ донишҷӯи донишкадаи тарбияи ҷисмонӣ мебошад ва ӯ соли гузашта дар марҳилаи ба даст овардани шоҳҷоиза бар муқобили варзишгаре ки дар вазни 80 кило, яъне Беҳрӯз Хоҷазода соли гузашта дар марҳилаи финалӣ рақобат карда буданд. ёдовар мешавем ки Додов соли 1996 ба дунё омадааст ва ӯ чемпиони ҷумҳурии Тоҷикистон дар навъи ҷудо мебошад дар вазни 65 кило ва инчунин дар гӯштини миллӣ низ унвони чемпиониро
به دست آورده است. 10,000 سامانی تحفه انتظار است. و همانطور که گفتیم از جانب مقامات اجرایی حاکمیت دولتی شهر دوشنبه با غالب انا همین وزنی که 65 کیلو است 10,000 سامانی مقرر شده است. این هم تحفه خیلی عالی در عرفه جشن پرشکوه نوروز بین المللی خواهد بود و این هم توجه پیوسته حکومت جمهوری تاجیکستان را برای نفوذ و مقام بین المللی کسب کردن گوشتین ملی بار دیگر گواهی می‌دهد. و اکنون دوستان عزیز یادآور میشیم که سال گذشته همین ببینید یک پرتابی خیلی خوب اما اینجا از جانب رفری مرکز بهاگذاری نگردید. این عارف دادوف بود که این پرتاب رو اجرا کرد اما حریف او بهادر حلیموف نیز نرمایی دارد اما خود رو دفاع کرد. اینجا دفاعش خیلی نداشت. آگاهی اول به عارف دادوف دادن در عینی که ما او رو توصیف میکردیم. امروز اصولهای خوددفاعی از فن و عموما پرتاب‌های حریف از جانب ورزشگران هم خیلی خوب استفاده می شود. یعنی اما اینجا دوستان عزیز حلال است. هر سه داور کناری نیز اشاره کردند که این عارف دادوف یعنی ارزنده است برای گرفتن شاه جایزه و او با گرفتن موقع یکم در وزن 65 کیلو سرفراز گردید. هرچند یک آگاهی داشت ولی قبل از انجام وقتی اساسی غالبیت به دست آورد. او در سال 2017 در با نفوذترین مسابقات گوشتینی ملی عرفه جشن نوروز بین المللی با انا همین اصول سر کیت ببینید خیلی خوب اصول رو از بین مربع داشت حریف رو نهان هم نباشد یا مخفی نباشد در قلب شما کاملا مطلبتون یعنی دیگر بود. یعنی از بالا داشتن حرکتی که بیشتر چون با سر کیف توجه میکردید اینجا بیشتر مورد نظر بود. چون که طلا عبدالله‌زاده و محمد رحیم سرخانوف حریفان نابا بودند از این لحاظ که قامتشان بلندتر بود. اما در روش نیروسنجی شما این اندک عقب نشینی هم بود. اینجا با کدام خاطر حالا میبینیم این یک چند اصول ها رو من اجرا کردم. راستی گپ در آنجا من یک اصولی بیدرا رو اجرا کردم که باید داور به من امتیاز میداد. راستی امتیاز نداد. همین لحظه رو در نظر دارم و باز یک چند اصول های پیش پایم اجرا کردم که بعدا مرا یک تا آگاهی در گوشتین تاجیکی آگاهی مرا دادند. من رو افتاده نشدم و من بسیارتر از کمربند از بالا گوشتین میگیرم. خوب بهادر حلیموف فکر نمیکرد که من اصول سر کتف میکنم و این رو من مخصوص برای همین مسابقه با دوری همین در مرحله نهایی همین رو محفوظ نگاه داشتم و اون اصول رو در ثانیه های 30 ثانیه اخیری و آخری استفاده برده و خواست دل رسیدیم. هر یک ورزشگاه هم امید و آرزوی به همان منبر افتخاری برآمدن رو دارد. انا همین آگاهی که شما گفتید البته اساسناک بود یا نه از نگاه شما؟ از نگاه من در چی باشد نمیدانم. راستی من نفهمیدم که این آگاهی رو برای چی داورها برای من دادن. گرچند که من یک چند اصول رو اجرا کردم بهادر رو با زانو یا با شکم این اصول همین لحظه ها رو من اجرا میکردم. که سبب آگاهی دادنشان رو من نفهمیدم در چیست. و در خصوصی ندادن امتیاز در عمل همون سر سیجیت فکری من است. همون توقفی که بود شاید همین رو هم داوران
мадди назар гирифтанд, яъне исте ки буд андаке ва баъди он ҳаракате ки изофа шуд, шояд аз ҳамин хотир бошад. аммо раванди дигар ки ҳариб ба шикам афтид ва дар ин мубориза боз андаке фаъолии шумо ҳам намоён шуд. ин салоҳияти худи кори доварон аст ва ҳамон нуқтаи ниҳоиро ҳам метавонем дар ин ҷо боз як бори дигар васф кунем ки чӣ гуна ҳамон силсила ҳуҷумҳои шумо самаровар буд. гарчанде ки ман як огоҳӣ доштам, дилшикаста нашудам ва кӯшиш ба харҷ додаста будам ки ман як усули хубро иҷро карда баҳодурро дучори шикаст диҳам. ва ростӣ аз ҳисобе ки дилшикаста нашуда будем, ҳаракат кардем ва ин самар дод. ин усули бисёр тамринкардагии ман, тайёрӣ дидагии ман дар ҳамин мубориза самар дод ва ман дар 30 сонияи ахир ғолиби ин вазн шудам. пешопеши шумо ҷоизадори медали тиллои бозиҳои олимпӣ ба минбари ифтихорӣ меравад. анамон ҳаяҷонро ки шумо ба мукофоти ёлии шоҳҷоиза сарфароз шудед ва имрӯз ҳам як таваҷҷӯҳи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри душанбе барои рушди бемайлони варзишҳои суннатӣ ҳам зиёданд. ана ҳамин лаҳзаро чӣ гуна метавонед шумо тавсиф кунед? мо аввалан сипосгузории худро ба раиси шаҳр ва пешвои муаззами миллат ҷаноби олӣ мерасонем ки чунин мусобиқаҳоро барои мо ташкил мекунанд ва мо кӯшишу ғайратамон зиёд мешавад, то ки барои парчам миллат яъне тамринҳоамон зиёд кунем, то ки баланд бардоштани парчамро, мақсад парчами миллатро баланд бардорем. ва Дилшод Назаров ки қаҳрамони бозиҳои олимпӣ ҳастанд, ин як ҳисси ватандӯстӣ аст ки танҳо ҳаяҷоне ки дар он ҷо мезанад, он дар ҳамон майдон аст. онро дар ин ҷо ҳис карда намешавад. дар соли гузашта низ дар марҳилаи финалӣ ҳамин чемпионат ба марҳилаи финалӣ баромада буд ва бори дигар акнун садои пурҳарорати мухлисон ҳам аз дастгирии ӯ гувоҳӣ медиҳад. ӯ медали тилло ва шоҳҷоизаро ба маблағи пулӣ 10,000 сомонӣ аз ҷониби шаҳрдории шаҳри Душанбе ба даст овард ва ҷоми пойтахт 2017-ро низ болои сар хоҳад бардошт. пирӯзӣ муборак бошад дӯстони азиз ба ин варзишгарон. ба шумо саодату ифтихормандӣ орзумандем ва бубинед ки баъди ин ҳам Алхушқадам Хусравов дар арсаи ҷаҳонӣ нафари дуюм дар замони соҳиби истиқлолии мамлакат ки ба унвони қаҳрамони шарафёб шуд маҳсуб дар зинаи сеюм аст ва шумо дар минбари ифтихории мақоми аввал ки ин ҳам беҳтарин дастовард аст. ва нақшаву матлабе ки шумо доред албатта ҳама дар пеш аст фикр мекунам. гарчанде соли 2020 мо тамринҳои хуб карда будем барои гран-при гранд-сламҳо. ростӣ мо дар карантин мондем, мусобиқаҳо маҳкам шуданд ва инчунин кӯшиш мекунем ки дар мусобиқаҳои оянда баромад карда парчами миллатро баланд бардорем. бисёр ҳам соли он қадар бо муваффақона ҳам набуд, алахусус барои шумо чун гуфтед ки аз мусобиқоти гранд-слам гран-при ҳам ки маҳрум шудед, аз ҳамон тантанаи марҳилаи аввали ҷашни бошукӯҳи наврӯз ки бештар шоҳҷоизаҳо шуморо дар ҳамон вазни миёна интизор буд, маҳрум шудед. фикр мекунам бо ке нест, албатта ҳама дар пеш аст ва боз ҳам дурахшонӣ, боз ҳам шарофати ҳамон имкониятҳои мусоиди замони феълӣ барои шумо чун имкониятҳоро аз ин ҳам беҳтар ва зиёдтар мекунад ки ба матлаби хеш расед. барои суҳбататон мо ташаккур мегӯем ки даъвати моро пазируфтед ва аз ноҳияи Сангбор ба студияи марказӣ ташриф овардед. ва дӯстони азиз, дар ҳақиқат ҳам ба сулола таваҷҷӯҳ мекунем. имрӯз ҳам он родмардон, абармардони гӯштини миллии суннатӣ ки баъдан ҳам ба майдонҳои ҷудову самбо мепайванданд, сарчашмаашон
бори дигар ёдовар мешавем ки аз ҳамон кӯҳистон аст. он афроде ки баъдан парчамбардори меҳананд, он нафароне ки баъдан ҳам номашон вирди забони миллионҳо нафар мухлиси гӯштини миллӣ ва намудҳои дигар аст. дар оянда ҳам ба чеҳраҳои асили кӯҳистонӣ ба варзишгарони дигар манотиқи мамлакат таваҷҷӯҳ мекунем ва онҳоро ҳам ба барномаи сололаи паҳлавонӣ даъват мекунем. барои таваҷҷӯҳатон ташаккур. саломат бошед.